Канали ССР як саволи пешина буд. Масъалаи шакар, корхонаи шакар дар инҷа мешавад ё ки асал хӯрдан гирем? Ман видео шуморо дидам, хеле шодем, ки таваҷҷӯҳи ютуб канали ССР нисбат ба масъалае, ки мубрами рӯз аст, таъмини маводҳое, ки метавонанд таъсиррасон бошанд ба сатҳи зиндагии мардум. Худи шакар маҳсулоте аст, ки ҳаррӯза истеъмол мегардад. Ба он нигоҳ накарда, ки ман то имрӯзам фикр дорам, ки агар мо аз шакар даст кашем, ин ба сатҳи саломатии мо таъсири мусбӣ мерасонад ва 100% ман боварӣ дорам. Дар ин масъала як ҷаласаи махсус мо бо пажӯҳишгоҳи ғизо, вазорати пажӯҳишгоҳи махсус дорад, ки вобаста ба маводи хӯрока аст, мо гузарондем. Як бори дигар ба хулоса омадем, ки агар ки мо тавонем таъсиррасон бошем дар мафкураи мардум, аҳолии ҷумҳурӣ, ки масалан кам кардани истеъмоли шакар, ин метавонад таъсири мусбӣ ба сатҳи зиндагии тамоми мардумро расонад. Умуман, соли гузашта 97 миллион доллар, 145 ҳазор тонна шакар ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гашт. Ин хеле, 100 миллион доллари мо ба кадом давлате рафт? Соли гузашта мо дидем, ки масалан диверсификатсияи худи воридоти шакар дида мешавад. Яъне агар ки мо аз Русия ва Қазоқистон, Украина агар ворид мекардем, ҳозир воридот аз дигар минтақаҳое шуд, ки таърихан аз онҳо набуд, аз Ҳиндистону Покистон. Ин ҳам хеле масъалаи ҷолиб аст. Истеҳсолоти ватаниро агар бинем, масалан мо таҳлил кардем, ки дар Ҷумҳурии Қирғизистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон истеҳсолоти ватании шакар ҳаст ва таҳлил кардем, ки кадом чораҳоро ҳукумати он давлатҳо гузошт, ки истеҳсолоти ватанӣ шуд. Пеш аз ҳама як ман иттилооти махсусан боварӣ доштам, ки ин савол бояд пайдо шавад. Барои истеҳсолоти шакар дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагӣ 861 ҳазор гектар заминҳо ҳаст. Аз ҳамин 861 ҳазор гектар 70%, 69 фисадаш ин заминҳое, ки заминҳои лалмианд ва заминҳои обиёр ва 30 фоизаш тақрибан ин заминҳои лалмӣ мебошанд, ки аз ӯ бояд ки масалан мо қисми аз ҳамин балансе, ки ҳаст, мо бояд қисми онро гирифта барои истеҳсолоти лаблабу, ки аслан дар Ҷумҳурии Тоҷикистон эҳтимолияти истеҳсоли ӯ ҳаста, барои он бояд равона кунем. Яъне вақте ки мо гуфтугузор кардем, масалан бо раёсати Институти боғу токпарварӣ ва сабзавотпарварии Академияи илмҳои кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон, онҳо гуфтанд, ки ғайриимкон аст, ки масалан мо 35 ё 40 ҳазор гектар пайдо кунем, ки аз ҳамин баланси умумӣ гирифта фақат барои истеҳсолоти шакар равона кунем. Гуфтанд, ин ғайриимкон аст. Ин як. Дуюмаш, замини мо, хосияти замини мо ҳаста, ки масалан дар Ҷумҳурии Тоҷикистон хоси истеҳсолоти лаблабу ҳаст, хеле ночиз аст, мутаассифона. Ҳамагӣ истеҳсолоти мо дар ҷумҳурӣ ҳамагӣ дар 110 гектар истеҳсолоти лаблабу ҳаст, хусусан дар ноҳияи Турсунзода ва вилояти Хатлон дар баъзе ноҳияҳош вуҷуд дорад. Ин хеле ночиз аст ва аслан ина барои ҳам хӯроки мардум ва барои чорво истифода мебаранд. Лекин ба ин нигоҳ накарда, тадқиқотое, ки мо дидем аз ҳисоби худи ин институт, ва ё гуфтанд, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мутаассифона ду баробар кам ҳосилнокии замин нисбати лаблабу ҳаст. Яъне ки агар ки мо гӯем, ки 35 ҳазор гектар замин барои Тоҷикистон зарурат аст ва ин замин нест, мутаассифона, ва дар ҳолате ки агар мо гӯем, ки истеҳсолоти шакарро дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил мекунем, бояд ки замин ҳар 3 сол бояд ки маҳсулоташро иваз кунад, ки агар самаранокиш гум нашавад. Дар ин ҳолат барои Тоҷикистон зарурат аст, ки 100 ҳазор гектар бояд фақат барои соҳаи истеҳсоли шакар ё лаблабу, маҳсулот барои лаблабу дар Тоҷикистон созмон дода шавад. Ин ғайриимкон аст. Роҳи дигараш, ки ҳамсоя, ҷумҳуриҳои ҳамсоя кардан, ин таъмин кардан бо худи лаблабуе, ки дар дигар давлат истеҳсол мешавад. Ин роҳ роҳ аст. Масалан, чаро дар Қирғизистон ин мумкин ина кардан? Якумш, ки худи маҳсулоти лаблабунӣ дар қисме, ки ба Қирғизистон наздик аст ва хароҷоти транспорти, логистику хеле чиз аст, ин метавонад, ки самаранок бошад. Ва ин заводам аз корхона, масалан ман худам шахсан корхонаи Карабалта, як корхонаи шакар дорам, рафта дида будам чанд сол пеш. Дар унҷа ин корхона аз давраи Шӯравӣ буд. Дар Ӯзбекистон ҳам корхонаe ҳастанд, ки ҳам аз давраи Шӯравӣ таъминоти ашёи хом доштанд ва корхонаи нав карданд. Лекин маҳсулоте, ки масалан агар лаблабуна аз Россия то Ӯзбекистон овардан як нарх аст, то Тоҷикистон овардан дигар нарх аст, то Қирғизистон бурдан як нарх аст, то Тоҷикистон. Баъд он гуфтам, ки ҳосилнокии лаблабун дар Россия, дар заминҳои Россия Қазоқистон тақрибан 65 центнер дар як гектар аст. Дар мо гуфтам, ки як баробар кам. Ва набудани замин ҳам як омили дигараш аст. Барои ман фикр мекунам, ки соҳаи таъминоти шакар агар ки ин нафъовар мебуд, ҷиҳатҳои иқтисодиш таъмин мебуд, дар ин ҳолат бе мо шумо ҳам ин корхона созмон дода мешуд. Мутаассифона ин масъала вобаста ба ҳамин факторҳое ки омилҳое ки ман гуфтам дар ҳамин сатҳе ки ҳозир аст мондааст. Ба ин нигоҳ накарда бори дигар қайд мекунам, ки ина мо бо пажӯҳишгоҳи ғизои худам гуфтугузор кардем. Дар ҳақиқат дар Тоҷикистон табиати Тоҷикистон худо додааст, ки мо дар он ҷо соҳаи асалпарвариро рушд кунем ва агар ки ин таъсириш ба саломатии мо минималӣ бошаду баръакс набошад, чаро ина мо накунем? Ва давлати дигаре ки масалан аз ӯ шакар дар 100 миллион доллар мегирем, онҳоро маблағгузорӣ кунем. Биёед масалан камтар бо як нигоҳи дигарам нигоҳ кунем. Мо омода ҳастем, ки агар ба шумо зарурат бошад, бо тамоми ҳуҷҷатҳое ки мо ҷамъ кардем ба шумо пешниҳод мекунем. Равған гуфтем. Равған нисбати соли гузашта дар соли 2023 воридоташ зиёд шуда. Соли 2022 ҷаноби олӣ гуфтамданд, ки ду корхонаи нав барқарор карда шавад. Дар шаҳри Душанбе барқарор карда шуд, лекин дар шаҳри Конибодом ҳамин мехостам вай кунам, ки ҳамин барқарорсозии ҳамин корхона дар шаҳри Конибодом дар кадом сатҳ қарор дорад ва 100 миллион доллар шакар ворид мекунем ва равған соли гузашта тақрибан 98 миллион доллар, тақрибан дар як сатҳ ҳастанд, воридот мешавад. Барои бехатар намудани таъминоти ин намуди маҳсулотое ки вобаста ба худи сабади истеъмолӣ таъсир расонанд ва калидӣ ҳастанд, албатта ки бояд чораҳо андешида шаванд. Равған осонтар аст, чунки мо худмон маҳсулоти равғандиҳанда истеҳсол мекунем. Ман як нишондод аст, ба фикри ман метавонам ба шумо бо пешниҳод намоям. Чӣ қайд кардам, 861 ҳазор гектар заминҳое ҳастанд, ки дар Тоҷикистон дар онҳо мешавад маҳсулоти маводи хӯрока истеҳсол кунем. Аз ин имрӯз балансе ки мо аз вазорати хоҷагии кишвар гирифтем, ҳамагӣ 3%-аш барои маҳсулотҳои равғандиҳанда ҷудо карда шудааст ва ин маҳсулотҳои равғандиҳанда дар Ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсол мекунанд. Дуюм, ин худи пахта аст, ки аз пунбаи ӯ низ равған таърихан мо истеҳсол мекардем. Мутаассифона аз 72 корхонаи равғанпарварӣ ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва 10 таи ӯ соли гузашта фаъолият надоштанд, бо ҳамин масъалое ки пеш аз ин ман қайд кардам, дар 62 корхона ҳамагӣ 20 фоизи, 19,6 фоизи талаботи Ҷумҳурии Тоҷикистон бо равғани ватанӣ таъмин карда шуд. Ин хатарнок аст аз ҷиҳате ки агар баҳогузории оддии масъалаи бехатарии хӯроквориро мо агар ки асос гирем. Ба ин нигоҳ накарда, албатта, чизе ки ман қайд кардам, ё ки мо бояд замин ҷудо кунем барои маҳсулоти равғандиҳанда, ё ин ки воридоти онро таъмин кунем. Сафари Пешвои муаззами миллат соли гузашта дар охири сол дар Россия буд ва як масъалае ки баррасии сатҳи олӣ шуд, ин таъминоти маҳсулоти равғандиҳандае ки бе боҷи содиротӣ. Яъне бибинед, ки давлатҳои Россия, масалан Қазоқистон, ба маҳсулоти равғандиҳанда боҷи содиротӣ мемонанд ва ин тақрибан 380 доллар дар Россия аст ва 100 чанд доллари дигар дар Қазоқистон аст. Қазоқистон қодирияти камтар дорад, Россия бисёртар дорад. Ва дар сатҳи олӣ ҳал шуд, ки созишномаи байниҳукуматӣ имзо мешавад ва мо ҳозир ҳамина дар баррасии ҳукумат аст. Боварӣ дорем, ки ҳамин моҳи феврал мо ина ба итмом мерасем ва дар ин ҳолат ворид кардани маҳсулоти равғандиҳанда ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ин проблемамона метавонад дигаргун созад. Ва он корхонае ки фаъолият надорад, ман гуфтам, 10 корхона аз 72 корхона умуман фаъолият намекунанд, 62 корхона қодирияти пасттарин қатъи кор мекунанд ва ҳамин сабаб шудааст, ки истеҳсолот дар сатҳи дуруст монда нашудааст. Ба ин нигоҳ накарда, ҳозир қадами аввал ки мо мондем, яъне ки маҳсулоти равғандиҳандаи беандози, бебоҷи содиротӣ, яъне 400 доллар арзон шудани масалан маҳсулоти равғандиҳандаи Россия метавонад дар таъсир расонад дар истеҳсолоти ватании мо ва самаранок шавад ва ин корхонаҳо фаъолияти худро оғоз кунанд. Ин як қадам аст. Дуюм, масъалаи ҳал кардани худи логистика, яъне воридоти ин маҳсулот ҳам аз ҷиҳати таъминоти вагону дигар худи тарифҳо ҳам, яъне тарифҳо мутаассифона баланд аст. Дар ин ҷода вазорати мо, гарчанде ки мо вазорати роҳ набошем, дар ин ҷода бо корбарӣ карда истодем, ки тарифҳои махсусро гирем ва ин метавонад ки таъсиррасон бошад. Буд як масъалаи дигар хеле муҳим, масъалаи созмон додани корхонаҳои технологияи нав. Мо таҳлил кардем, ина масалан ҳозир гуфтаистем, ки ҳамагӣ 20% истеҳсолоти ватанӣ аст, 80% аз хориҷи ҷумҳурӣ ҳастанд, хел аст. Лекин вақте ки таҳлил кардем, Аз 4 цикле ки барои истеҳсолоти масалан равған зарурат аст, цикли аввалаш, яъне ҳамун цикли аввалаш худаш марҳилаи аввал гидратсия, кислотная гидратсия мегӯянд, яъне ки фақат ҳамуна зер карда бо кислота баровардани равғани аввал. Ин цикли аввалаш дар масалан Россия ва Қазоқистон мешавад, пештар аз Украина меомад. Дигар циклош, сета цикли дигараш дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мешаванд, лекин 67 ҳазор тонн равғане ки аз ҳамин се цикл дар Ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсол шудааст, мо она ҳисоб мекунем ки ин маҳсулоти аз хориҷ омада ва коркардшуда. Ҳозир бо гумрук гуфтугузор кардем, аммо худи коди гумрукиро ҳам иваз мекунем. Ин қисми аввале ки мо худи ҳамин шаффофияти соҳаро таъмин кунем. Ва дигар масъала ҳастанд ин фишангҳои андозӣ ва гумрукӣ ки дар ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Вазорати молия мо гуфтугузор дорем ки ҳамин масъала ҳалли худро пайдо кунад. Ва дар ин ҳолат ман боварӣ дорам ки яке аз корхонаҳои калонтарин ки ҳозир бо қодирияти 62 ҳазор тонн пахта дар вилояти Суғд, Хуҷанд, Бест ина омода кардан, ашёи хома шавад, нишондодҳои макроиқтисодии соҳаи истеҳсоли равғани ватанӣ дар соли оянда, дар вақте ки мо агар насиб бошад гуфтугузор кунем, мебинем ки дигаргун мешавад. Корхонаи муҳтарам вазир, корхонаи шаҳри Конибодом барои барқарорсозӣ ягон рафта истодааст? Мутаассифона мо бо онҳо чандин маротиба гуфтугузор кардем ва дар паёми Пешвои муаззами миллат ин масъала дарҷ гардида буд. Ҳозир онҳо ин масъаларо ҳал накарданд ва мо ба пешниҳод кардем ба ҳукумат ки бояд давлатӣ гардонида шавад, ки соҳибмулкаш бояд як шахси пурмасъулият шавад, тавонад ки ҳамун истеҳсолоте ки дар давраи шӯравӣ ҳам буд, ҳамин қодирият бояд ки дуруст карда шавад. Мегуфтед ки дар шаҳри Кӯлоб истеҳсоли саноат кам ба назар мерасад. Сабабаш дар чист ва дар соли 2023 чӣ қадар саноат истеҳсол карда шуд? Мо нисбат ба вилояти Суғд дар шаҳри Кӯлоб кам истеҳсол ба назар мерасад. Вилояти Хатлон ҳам хушбахтона саноаташ рушд ёфта истодааст ва қисми зиёд корхонаое ки дар соли гузашта ифтитоҳ гардиданд, ин корхона дар вилояти Хатлон буданд. Ҳаст чандин масъалаое ки масалан дар шаҳри Кӯлоб корхонаҳои саноатӣ фаъолиятшон нисбатан сусттар аст. Мо бо ино бо раиси муҳтарами шаҳри Кӯлоб доим дар тамос ҳастам. Ман чандин маротиба сафар доштем. Фақат инҷо як корхонаи насоҷие ки бо иштироки бевоситаи Пешвои муаззами миллат ифтитоҳ гардида буд, корхонаи истеҳсоли ҷура. Мо соли гузашта она тавонистем ки истеҳсолотша рушд диҳем. Тақрибан 20% истеҳсолотро рушд кардан ва барнома дорем ки имсол тақрибан як баробар истеҳсолоту зиёд мешавад ва ҷои кори нав ҳам ташкил карда мешавад. Ва як масъалае ҳозир ман қайд кардам, корхонаҳои майдаро мо созмон додан метавонем, ин проблемаи глобалӣ нест, лекин корхонаҳои бузург ба мисли масалан корхонаи пахтаи тоҷик ки дар минтақаи озоди Кӯлоб мешавад, уҷо 11 ҳазор ҷои корӣ мешавад. Ина ҳозир як ҳафта пеш техникаи аввали коркарди замин ба онҷо ворид шуд ва ман боварӣ комил дорам ки бо ифтитоҳ, бо умуман оғоз кардани фаъолияти ин корхонаи бузург ки зиёда аз 42 ҳазор тонн фақат риштаи пахтагин истеҳсол мекунад ва 11 ҳазор ҷои кор мешавад, ин метавонад ки масъалаи мубрами рӯзро дар шаҳри Кӯлоб ҳалли худро пайдо кунад. Дар ҳамон соли 2023 чӣ қадар истеҳсол шуд саноат дар ҳамон шаҳри Кӯлоб дар назар дорам? Ман иттилоот шаҳри Кӯлоб рост дар дастам нест, лекин ба шумо мо ҳозир омода мекунем, пешниҳод мекунем. Метавонед бигӯед ки кадом корхонаҳои саноатии мамлакат давоми соли гузашта аз фаъолият боз монданд ва бо кадом ва ҷиҳати яъне барқарор сохтани онҳо чӣ тадбирҳо пеш гирифта шудааст? Хуб, саволи дуюмам инҷо бобати комбинати маъдантозакунии Адрасмон аст, чун маъмулист ки чанд сол ин ҷониб фаъолият намекунад. Тақдири ҳамин корхона чӣ мешавад? Ва саволи охиронам он аст ки оё ягон корхонаи саноатии мамлакат дар тавозун ё ҳабси бонкҳои кишвар ҳастанд? Боз ман шеъри қайд кардам, корхонаҳое ки боз истоданд дар соли гузашта 72 та ду намуди корхонаҳо мешаванд, яъне ки инҳо аз 2 сол зиёд фаъолият надоранд ва корхонаҳое ҳастанд ки ҳисоботи сифрӣ доданд, яъне ки ҳамун сол мумкин фаъолият накарданд. Ки ман ина фикр мекунам ки дар бисёр ҳолатҳо ин нодуруст аст ки онҳо нишондоди сифрӣ, чунки онҳо фаъолият доранд, фаъолиятшон нишон намедиҳанд. Аслан гирем, барои ки мо таҳлили амиқи эмпирикӣ дошта бошем, фаъолияти корхонаҳое ки дар муддати аз 2 сол зиёд Фаъолият надошта. Ин агар таҳлилҳои дурусттар кунем, ин роҳи дуруст мешавад. Ва хеле қайд кардан, дар 2 соли охир зиёда аз 113 та корхона ё аз фаъолият бозмонда буданд, ё фаъолиятшон дигар карданд, ё фаъолиятшонро шурӯъ карданд. Ин кори хеле калон буд бо мақомотҳои маҳаллӣ, бо кумитаи андоз, бо кумитаи омор, бо худи соҳибкоро ва ширкатҳо. Мо албатта ин масъаларо бо дар баррасӣ мо аст. Мо албатта кӯшиш мекунем, ки ин масъаларо бори дигар бо таҳлилҳои амиқ кунем ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар мақомотҳо пешниҳод кунем. Яъне баръакс, корхонаҳои бозистода кам шуданд, дар 2 соли охир 113 та. Корхонаҳое ки сифрӣ пешниҳод карданд, қайд кардам, 426 та мутаассифона, ва бисёри онҳо, зиёда аз 200-шон, корхонаҳои пахташапаке ки мо мегӯем, ба маъмулӣ гап занем, ҳамоно буданд, ки вобаста ба ҳамон қонунҳои наве ки пайдо шуданд, талаботи шаффофияту дигар дигар, ин корхонаҳо боз самти фаъолияти худро ё дигар мекунанд, ё он нишондодҳое ки талаботи қонун аст, бояд иҷро кунанд. Оиди корхонаи Адрасмон. Корхонаи Адрасмон ин яке аз корхонаҳои хеле муҳими соҳаи истихроҷи маъданҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва хеле қадима аст. Корхонаи давлатӣ мебошад. Соҳибмулкошон ширкатҳои Ҷумҳурии Қазоқистон буданд. Ҳозир корхона корхонаи давлатӣ аст ва мутаассифона барои эҳё кардани ин корхона, ки зиёда аз 100 миллион доллар зарурат дорад, мо ино корбарӣ карда истодем бо маблағгузорони хориҷӣ ва ширкатҳои калони. Дар Қатар ба наздикӣ будем, ина ҳам пешниҳод кардем, дар Арабистони Саудӣ ҳам пешниҳод кардем. Яъне маҳсулоте ки ин корхона истеҳсол мекунад, 100% бозори хуб дорад ва фақат дар сари ҷалби маблағ аст. Дар ин ҷода мо ҳам корбарӣ мекунем, ки ин масъала корхонаи Адрасмон фаъолияти худро оғоз кунад. Умуман фаъолият накардани 550 корхонаи саноатӣ, 8,5 фоизи кам шудани иҷрои, яъне истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ аст ва дар ҳамин баробар нигаронӣ шуд, ки баъзе ноҳияҳо, яъне коҳиши маҳсулоти саноатӣ дар онҳо назар аст, ба шурӯъ аз ноҳияи Дарвоз то Панҷу Сангвору шаҳри Роғун аз 43 то 4,5%. Чаро чунин камбудиҳо ба вуҷуд омаданд? Барои бетаъхир ҳал кардани онҳо чӣ нақша чорабиниҳоро дар назар доред? Ташаккури зиёд. Мутаассифона баъзе корхонаҳое ҳастанд, ки вобаста ба чандин омилҳо ва факторҳо онҳо метавонанд, ки фаъолияти худро қатъ кунанд ва салоҳияти Вазорати саноат ва технология аз он иборат аст, ки кадом чораҳо ва фишангҳо истифода бурда шавад, ки ин процесс дигаргун карда шавад. Чӣ ман қайд кардам, 729 корхона созмон дода шуд, лекин дигар фактор ҳаст, ки корхонаҳое ки нишондодҳои сифрӣ, баланси сифрӣ пешниҳод карданд, мутаассифона зиёд шудааст. Яъне 426 корхона ҳисоботи сифрӣ ба онҳо пешниҳод карданд. Агар ки нигоҳи оддӣ бошад, мо метавонем гап занем, ки хайр, 729 корхона созмон дошта шуд, мутаассифона ба ин нигоҳ накарда 426 корхонаи дигар аз фаъолият боз монданд. Ино аз фаъолият боз монда нестанд, ино корхонаҳое ҳастанд, ки нишондодҳои сифрӣ пешниҳод карданд, яъне қодирати истеҳсолии онҳо ҳаст. Агар ки дар 2 сол нишондодҳои сифрӣ пешниҳод кунанд, онҳо ба корхонаҳои бозистода ворид карда мешаванд. Умуман нишондодҳои корхонаҳои бозистода, ки аз солҳои 90 то ин ҷониб омода истоданд, дар соли гузашта тамоили хеле хуб дида шуд ва дар соли гузашта, агар ки дар ҷумҳурӣ нишондодро мо бинем, корхонаҳое ки аз фаъолият боз монданд, аз 196 соли 22 ба 124 расиданд. Яъне зиёда аз 70 корхона ё фаъолиятшонро оғоз карданд, ё самти фаъолиятро иваз карданд. Умуман ино аз омор бароварда шуданд. Ин дар 2 соли охир гирем, 113 корхона чунин корхона ҳастанд, ки яъне фаъолияти худро боз аз нав оғоз карданд. Нишонаи умуман таҳлил, агар таҳлили амиқ гирем, корхонаҳое ки боз истодаанд, яъне ки онҳо фаъолият надоранд ва онҳо фаъолият ё оғоз карданд, ё самти фаъолиятшон дигар карданд, ин тамоили дуруст аст. Лекин дуюм қисми оне ки хеле карданд, ки қайд карданд, ки 426 корхона баръакс нишондодҳои сифрӣ пешниҳод карданд, мо ҳамаи ин нишондодҳо дорем, ҳама ноҳияҳо, шаҳрҳо ва дигарро, ва дар баррасии ҳаррӯзаи вазорат ҳамин аст. Ман шахсан дар тамоми ҷаласа ина як аҳамияти хеле хоса медиҳем ва кӯшиш карда истодам, бори дигар қайд мекунем, ки вобаста ба салоҳият ва қобилияти вазорат ин вазъиятро дигаргун созем. Фақат дар 4 моҳи охири соли 22 фақат дар корхонаҳое ки дар ноҳияи тобеи ҷумҳурӣ ҳастанд, зиёда аз 300 миллион сомонӣ Маҳсулоте ки нишон дода намешуд ва мисли ки ҳозир баланси сифрӣ пешниҳод мекунанд, инҳо ба омор ворид карда шуданд, ки ин як тамоили хеле хуб аст. Ман фикр мекунам, ки дар ин сол мо барнома дорем, ки дар ин ҷода он 300 миллионе ки мо пайдо кардем, мо ино бояд ки минималӣ 2 баробар зиёд кунем ва супоришҳои назар аст ба тамоми сохторҳо дода шудааст дар ҳамҷоягӣ бо мақомоти андоз, ба мақомоти омор ва дигар мақомотҳои дахлдор. Мо кӯшиш мекунем, ки ҳамин бемасъулиятии баъзе аз сохторҳои саноатие, ки мутаассифона дар мо ҳаст, онҳоро мо аз нав бозбин кунем ва кӯшиш кунем, ки инҳо фаъолиятшонро дуруст кунанд. Инчунин як масъалаи муҳими дигар, масалан, 426 корхонае, ки аз фаъолият боз монданд, ино чӣ қадар метавонанд дар тамоми саҳми ҷумҳурӣ таъсиррасон бошанд? Ҳамагӣ 0,9% буданд ино. Яъне бидед, ки ино ночиз ҳастанд, агар ки дар ҳаҷми умумии саноат гирем, лекин худи ҳамин сифр ҳаст ва мо хеле хушбахт ҳастем, ки худи ВАО ҳам ба ин масъала ҳама вақт таваҷҷӯҳ мекунанд ва ин таъсир мерасонад, ки мо масъулияти худро боз аз нав дида кӯшиш кунем, ки ин таъсиррасонӣ кунем. Бисёр корхонаҳои калидие ҳастанд, ки таъсири хеле калон доранд дар нишондодҳои макроиқтисодии саноати ҷумҳурӣ. Онҳоро мо оз кӯшиш кардаистем, ки фаъолиятшонро босамар кунем, ки чунки онҳо метавонанд таъсиррасон бошанд назар ба он корхонаҳое, ки масалан имрӯз фаъолият доранд, фаъолият мумкин қатъ кунанд ё самти фаъолиятшонро дигар кунанд. Баъд як масъалаи дигар, мо таҳлил кардем, ки оё ҳамин масъала, масалан боз мондани корхонаҳо ё аз фаъолияти сифрӣ нишон додани онҳо дар ҷумҳуриҳои ҳамсоя чӣ гуна аст. Ман ҳамина мехоҳам ба шумо пешниҳод кунам. Масалан, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон 3444 корхона агар бошад, корхонаое ки дар омори ҷумҳурӣ ҳастанд, ин корхонаое ки боз истода ҳастанд, яъне умуман фаъолият надоранд дар замони тӯлонӣ, ҳамаги 124 корхона аст, ин 3,6% аст. Яъне 3,6% корхонаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон мутаассифона фаъолият надоранд. Дар Ҷумҳурии Озарбойҷон бошад, ин 4,5% аст, дар Ҷумҳурии Қирғизистон 6,7% аст, дар ҷумҳурии ҳамсоя 9,4%. Яъне ин тамоили фаъолият кардан ё фаъолият накардан инҳо, ин таъсири манфӣ ба тамоми рушди соҳаи саноат намерасонад, хушбахтона. Не ки ба ин нигоҳ накарда, мо фикр мекунем, ки вазорати мо вазифадор аст, ки дар ин ҷода як қадамҳои реалиро монад, ки ҳатто он корхонае ки ду одаму, се одаму, 10 коргар доранд, инҳо ҳам бояд фаъолият кунанд ва масъалаи сатҳи саломат бошад. Як футболист.